Ассалому алейкум, умедворам ҳама киса соз ҳастен, хуб ҳастен. Хеле шуда буд, видеоҳои нав омада буд ва имрӯз баргаштем, барои шумо дарси хеле зуд тайёр кардам. Дарси имрӯзамон дар бораи банди кросовкара бастан, кушода шуд, ҳамин ибораҳо ба забони русӣ чӣ хел мешавад, меомӯзем. Хуб, биёед. Бо диққат гӯш кунед ва нависта гиред. Вақте ки банди кросовка кушода ҳаст, ина бинед, ҳозир банди кросовкаи ман кушода ҳаст, мегӯем ки у меня шнурки развязаны. У меня шнурки развязаны. Вақте ки кросовкара банди кросовкаи ягон кас кушода мешавад, мегӯед ки у тебя шнурки развязались. У тебя шнурки развязались. Хуб, ана акнун бастан бошад, агар завязать мешавад. Например, я завязал шнурки на кроссовках. Я завязал шнурки на кроссовках. Агар ягон кас ба гуфтанӣ бошад ки банди кросовката банд, завяжи шнурки на кроссовках мегӯед. Дарс маъқул шуда бошад ва видео лайк монед ва ҳатман фикри худро дар комментария нависед.